дар клиникаи стоматологии марвориди суғд дандонпизишкони вилояти суғд ҷамъ омаданд. дар ин ҷо ба онҳо семинари омӯзишӣ баргузор карда истодааст. мавзӯи семинари омӯзишӣ бошад ба масъалаҳои ортопедии дандон, сохтани дандонҳои сунъӣ бо истифода аз металлокерамика ва оксиди цирколинӣ бахшида шудааст. барои омӯзиши мавзӯи мазкур мутахассис аз шаҳри Москав даъват гардид. Эдуард Вадимович дандонпизишк, ортопед мебошад. ӯ мутахассиси клиникаи дандонпизишкии шаҳри Москав мебошад. тӯли 2 рӯз мешавад ки Эдуард ба дандонпизишкон бо усулҳои замонавӣ сохтани дандонҳои сунъиро омӯзонида истодааст. Исследуется десна, цвет, конфигурация, плотность, характеристики поверхности, наличие рецессии на десне, наличие характера и ширина прикрепленной десны возле каждого зуба, кровоточивость при зондировании. То есть эти общие моменты вы, в принципе, сразу должны увидеть. бояд ёдовар шуд ки семинари мазкур аз ҷониби маъмурияти клиникаи стоматологии марвориди суғд ташкил гардид. дар семинари омӯзишӣ баробари дандонпизишкони ҷавон ҳамчунин дандонпизишкони соҳибтаҷриба низ иштирок намуданд. ман дуюм маротиба аст ки дар ҳамин клиникаи марвориди суғд таҷрибаомӯзӣ дорам. як моҳ пеш мутахассис аз қазоқистон, ҷумҳурии қазоқистон омадагӣ буданд. барои мо бисёр дарсҳои муфид гуфтанд. баъзе чизҳо буд ки аз он кас мо омӯхтем. холас таҷриба омӯхтан ин барои ҳар як духтур зарур аст. ҳар як духтур бояд таҷрибаи худро нав карда истад, чунки замона пешрафт шудааст, технологияи нав аз ҳамин чиз хабардор шуда истода мекунад. барои хотире ки сатҳи дониши худро нигоҳ доштан, таҷриба омӯхтан бисёр чизи хуб аст. ва сарвари ин корхона, ин клиника якум меҳнатгории худро баён мекунам ки меҳнат кашида, азият кашида, фарёд кардиган аз дигар ҷумҳурӣ омада барои мо дарс куда истодааст. инам як машаққат дорад. дар семинари омӯзишӣ бо иштирокчиён баробари назария кори амалия низ гузаронида шуд. бо ҳамроҳии дандонпизишкон омӯзиши назариявиро дар амал татбиқ намуданд. кори амалӣ бо иштироки бевоситаи бемор гузаронида шуд. эдуард Вадимович бо иштирокчиёни семинар тарзи дуруст ва бо усулҳои пешрафта сохтан ва гузоштани дандонҳои сунъиро нишон дода, як нафар беморро табобат намуданд. имрӯз дар ин клиника мастер-класси навбатӣ оид ба мавзӯи сохтани дандонҳои сунъӣ бо истифода аз металлокерамика ва оксиди цирконӣ бо ёрии профессор аз шаҳри Москва гузаронида шуда истодааст. чизҳои нав ин ба нақшагирӣ бо программаҳо бо истифода бо компютерҳо, яъне пешакӣ сохтани дандонҳое ки мо ба нақша мегирем аз компютер тайёр карда ва ба беморон нишон додан мебошад. баъд аз он ки дандонҳоро мо метарошем, қолабро ба техника дастрас мекунем, якбора сохтани дандонҳои муваққатӣ то тайёршави дандонҳои сунъии доимӣ гирифтанашаванда мебошад. мисол дар ҳамин шаҳри худомо, шаҳри хуҷанд новобаста дар душанбе дигар ноҳияҳо ва шаҳрҳои дурдаст агар дандон монанд, ҳамун ҷое ки дандон нест, сохти дандон ҳамун ҷойҳоро буд мекарду халос. ва дар намин вазифаи дандонҳо кадом ролҳоро иҷро мекунад, мегӯянд устранини причини кадом касалиҳо ҳаст, инҳои устранӣ намекарданд. фақат ҳамун дар ҷойҳои холӣ дандонҳои оддиро сунъиро мегузаронданд. инҷо на танҳо фақат дар ҷойҳои дандонҳои кандагӣ ҷобаҷо кардани дандонҳои сунъӣ ин нест. ин ҳамин ки ба ҳамин бемор бо кадом вазъият омадааст. мо духтурон дар инҷо дар ковокии даҳони касал нигоҳ мекунем, дар намуди зоҳирии берунии касал нигоҳ мекунем, зисти зиндагонии бемор кор мекунем ва нисбатан ҳар як духтуре ки дар инҷо касалро қабул мекунад новобаста ина номашро ташриф мегӯянд. 1-2-3 ташриф бояд беморро гузаронид. дар клиникаи мазкур барои хоҳишмандон хизматрасониҳои зерин ба роҳ монда шудааст. машварат, табобати дандонҳо, табобати решаи дандонҳо, аз нав барқароркунии дандон, ионофар, ислоҳсозии дандон,
ҷарроҳии амбулаторӣ, пайвандсозӣ, сафедкунии дандонҳо, раддодӣ, металлокерамика ва ғайраҳо мебошад. Клиникаи марвориди суғд фаъолияти худро бо таҷҳизоти муосири давлатҳои пешрафта ба роҳ мондааст. Мои впечатления самые положительные. Меня очень радует то, что доктора в Худжанте хотят развиваться. Вот. Несколько недель назад волею случая попал в город Душанбе и познакомился с докторами. Я почувствовал, я услышал интересы к работе и то, что доктора хотят работать по-другому, потому что тот уровень работ, которым они сейчас владеют, их не удовлетворяет. Вот. И поэтому они пригласили меня в ваш город Худжант. Провели мы 2 дня мастер-классов. У нас с утра до обеда была теоретическая часть, потом я показал на 2 пациентов. В принципе, ту работу, к которой мы обычно работаем. Клиника достойная, хозяин достойный, потому что у него, соответственно, клиника такая. И что касается оборудования, оснащения клиники, то я считаю, что оно современное, ничуть не хуже того, что у нас есть в Москве. ҷоиз ба ёдоварист ки клиникаи стоматологии марвориди суғд фаъолияти худро на танҳо баҳри солимии ҷомеа ба роҳ мондааст, инчунин баҳри баланд бардоштани малакаи касбии дандонпизичкони ҷавон низ саҳми арзанда гузоштааст. пайваста баргузории семинарҳои омӯзишӣ бо ҷалби тренерони варзидаи соҳаи стоматологии давлатҳои пешрафта метавонад далели ин гуфтаҳо бошад. این سمینار مشاورتی که ما گذاشتیم از همش رسمی است کمپانی دنتال گروه ما جزء متخصص بعد از تمام کردنی و من مسئله نسبتی کدام موضوع گذاشت بعد دکترا همشون سرتیفیکات دادن شد ما البته اساسا متخصص جوان رو جلب کردیم چون که این کارهای بسیار نازک است متخصص از 97% که جوانان اشتراک کردن همشون جوانان هستند یادش همین که بسیار یک متخصص برای شهر مسکو رفته یک ماستر کلاس گذراندن است بسیار نگران می‌برد راهگیراش و جای خوبش و ما هم ایمان گرفتیم که اون ترینرهایی که ورزیده که مثلا این ترینرها تمام اروپا میشناسن همینجا جلب کنیم یک جای شدیم کم خرج شود نهایت و گران شه یک تو مالکه ناز گران семинари омӯзиши дурӯз идома ёфт. акнун ин дандонпизичкон метавонанд бо усулҳои наву замонавӣ ба шаҳрвандон хизмат расонанд, зеро онҳо соҳиби сертификати мастер-класс гардиданд. Меня очень импонирует и радует, что вот, в клинике есть новейшая система, цифровые сканера, есть CAD/CAM-система, и то, что доктора хотят развиваться, идут в ногу со временем. Вот, и, соответственно, на курсах я услышал волнующие вопросы, что меня очень радует, то, что если есть каких-то проблемы у докторов, они развиваются, идут, что-то делают новое, то появляются какие-то вопросы, правильные вопросы. И эти вопросы, соответственно, я и услышал. И надеюсь, что я за эти 2 дня успел дать ответы на эти все вопросы. От себя я хочу добавить вам, стоматологам-ортопедам, хороших слепков, хороших пациентов, техникам, усердия и внимания к мелочам. Вот. Клинике хочу пожелать развития, вот, и всем здоровья. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди клиникаи стоматологии марвориди суғд дар ноҳияи бобоҷон ғафуров ва шаҳрҳои чикалову хуҷанд фаъолияти худро ба роҳ мондааст. ҳамарӯза табибони соҳибтаҷрибаи марказ барои қабули шаҳрвандон ва солимгардонии дандонҳои эҳтиёҷмандон омода аст.